ассалому алайкум ҳамватанони азиз ва тамошобини рахш диҷей. Баҳдурони азиз, дар имҷо навбор 13 та хона, замин ва квартираҳои фурӯш дорем ки через WhatsApp имо роҳӣ кардам. Баҳдурони азиз, хонаҳое ки бепасреника соҳибошон худшон равон кардагиан. Баҳдурон, видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментария нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира даркор мо дар видеои оянда пешкашто мекунем. Баҳдурон, агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ дорем ки замин ё квартира ягон мошини фурӯшӣ, баҳдурон, дар номерои имо WhatsApp роҳӣ ки бо мо тамос гирем, мо дар видеои оянда маслиҳат карда рекламаш мекунем. Дӯстон, курси имрӯза бошад 1000 рупӣ баробар аст ба 155 сомони 18 дирам. Аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият бошад ҳамин видеонавори моро дар имотон поделиться кунем, мо бошад наворо сар мекунем. мегзарем баҳдурон ба эълони якум. эълони якум баҳдурони азиз аст ки замини фурӯшие қарор дорад дар ноҳияи Хуросон дар Раисавед, яъне ки аниқтараш дар Оикамар наздики хлебзавод води Зарин. 8 сотиқ замини холияи баҳдурони азиз, як кама сангам дорад барои фундамент рехта ё ки барои ягон чиз дига, ҳамаш тайёра гирдуш уже проектш кардагиа. баҳдурони проектш кашидагиа хонара. нархи замин баҳдурони азиз 28 000 сомона. бо кадоми харидори аниқай арзон мекунем, гуфтага срочно сум даркора, яъне ки бисёр арзон мекунад, 2-3 000 сомон арзон мекунад. хай рақамо яка дар рӯи экрани шумо баҳдурони азиз, 8 сотиқ замин, як кама санг, бо дига маълумоти пурраша метонен ҳамин рақамҳо гирем. WhatsApp, имейл дар ин номери расияшам ҳастай. марҳамат. мегзарем баҳдурон ба дуюм хонаи фурӯшӣ. дуюм хонаи фурӯшӣ мо баҳдурони азиз қарор дорад дар ноҳияи Данғара. баҳдурони азиз, дар деҳаи Дӯстӣ 8 сотиқ замина баҳдурони азиз, 5 дар хона кардаги тайёра, оғол, каҳатхона, ҳезумхона, об пастен, дар хона об ҳастад, дарунуш ҳавлӣ, дарахтои мевадиҳанда дорад, оби свети пастен дорад, документош 100% ангур ва дарахтои мевадиҳанда дорад. гирди хона маҳкама, ҳуҷҷатош 100%. хона ремонт дорад, барои зиндагӣ кардан мешавад. баҳдурони азиз, хай ҷошам ҷои нағза, ягон дони кӯҳда нест, яъне ки ҷош ҷои нағза. баҳдурони азиз, нархаш 220 000 сомона. бо кадоми харидори аниқай бо муомила мекунем, гуфтагай арзонам мекунад срочно. баҳдурони азиз, рақамошон дар рӯи экрани шумо, рақамои мегафон ва рақамои вавилон дорад, кор мекунад 24 соат. ягон маълумоте ки ба шумо фаҳмо набошад ё ки нашуд арзон кардан ягон маълумоти дига, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг зада маълумотатон пешниҳод кунед. баъд азиз, ҳамин хонаҳое ки заминое ки мебинед баъд азиз, ҳамаш бепасреника, ҳамаша соҳибошон хачон роҳӣ кардагиан, метавонед ки арзон кунед. марҳамат, рақамошон дар поёни навор. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. сеюм хонаи фурӯшӣ мо баъдурони азиз қарор дорад дар ноҳияи Вахш. баъдурони азиз, дар шаҳри Қурғонтепа, ноҳияи Вахш, дар кӯчаи Ширину 12. баъдурони азиз, 7 сотиқ замина, 6 дар хона кардаги тайёра. хонаҳо ремонт доранд баъдурони азиз, барои зиндагӣ кардан 100%. об свети пастен дорад, дар дуни хона об ҳаст, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, ҳамаш қоидави дарахтои мевадиҳанда, чойлуби ангур, пешхона асфалти хуба, яъне ки ҷош ҷои нағзи районда қариба. баъдурони азиз, хай кадоме ки ҳаминҷоро медонам, бо ина рақамошон маълумот бештарашам мегирем. баъдурон, нархаш 400 000 сомона. бо кадоми харидори аниқай бо арзонам мекунем ва варианти алишиам дорад. баъдурони азиз, ягон хонаи замини бош ай қарибиёи сини бозора, ай тарафҳои бозори Ҳоҷи Шариф ё ки бозори Фаровон ё ки ай тарафҳои дуни Қурған хонаи замини квартира боша, бо вариантҳои пешо алишам мекунем, гуфтагай рақамошон дар рӯи экрани шумо маълумот бештарашам метавонем гирем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшӣ мо баъдурони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Панҷ, дар деҳаи Сомонӣ. баъдурони азиз, 20 сотиқ замина, 4 дар хона кардаги тайёра. хонаҳо калон-калона, 6x3, 6x4, 2x3, хеле дуронашон калон, як долон дорад. баъдурони азиз, газхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, аловхона, ҳамаш қоидави аст. баъдурони азиз, гирди хона маҳкама, дарахтои мевадиҳанда, чойлуби ангур, хай ремонт дорад миёна. баъдурони азиз, барои зиндагӣ кардан мешавад. хона бе ягон камбуди ҳамаи чизи шароити зиндагиро кардагиам мешавад. нархи хона баъдурони азиз, бо маслиҳатай кадометон агар хариданӣ бошед метавонед занг занед, яъне ки маълумотша гиред, нархша чун пурсед бо маслиҳатай, не ки хона варианти алишӣ дорад, бо мошинкади алишӣ дорад, бо хонаи замини ай дигар ҷо ва ба дигар квартира ба ягон чиз дига возможно алишӣ ба любойчи ҳаста, гуфтага, яъне ки чӣ варианте ки доранд дар ҳамин рақамҳо занг зада пешниҳод гуфтага алиш мешавад, гуфтага варианти худшона пешниҳод кунам. марҳамат дӯстон, маълумот бештарша дар рақамҳои мегафон 2 та дар поён ҳаста, метавонед занг занед бигиред.
мегзарем баъдро ба панҷум хонаи фурӯшӣ. панҷум хонаи фурӯшӣ бардони тегааи шаҳри Данғара аст. Айнояи Данғара дар деҳаи Ҷартепа бардони азиз аз роҳи Калон 200 метр дарунтар 8 шотиқ замин аст. 3 дар хона кардагӣ, хона тоқа шикаториш мондагӣ, давша мечаспонем, медорем зиндагӣ мекунем. хонаҳо калон 3/5 аст ва 3/3 аст ва 4 ҳархи бания аст, 1/6 аст бо калидор дорад бардони азиз. хона бо ҳамаи шароитош, яъне ки тайёр кардагӣ, бо як кама дигар сангам дорад. ошхона ҳузурхона ҳамаи проектоша кардагиан. маълумоти бештарро бардон дар ами рақамошон мегирен. нархаш 100 000 сомон бо кадоми харидори аниқай бо арзонам мекунем гуфтагӣ. муомилаи хубам дорад. сирочна бардони азиз, проекти хона, проекти нақда, ҷошам ҷои нақда, об ҳастай, дарахтои мевадиҳандам шинондагӣ. рақамҳои ака дар роҳи экрани шумо бардони азиз кадом метавонед харидор бошед. хонаҳо бе ягон пасред мекунед ки соҳибошон хушро кардагӣ метавонед занг занед, чанд қай мехоҳед, гап зада маълумоти бештарша гирифта арзон карда харед. мегзарем баъдро ба қисми квартираҳои фурӯшӣ ва замин ва дигарҳо бардони азиз. квартираи фурӯшӣ бардони аз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Исмоили Сомонӣ, кӯчаи Нодиров 24, хонаи 8 бардони аз пеши стоянкаи Хуҷанд. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 33 квадрати метр бардони азиз, об свет дорад, ремонт кардагӣ беҳтарина, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, балкон ҳамаша дорад. балконш аз тарафи раи Калон, яъне ки дар центр қариб аст, хеле хонадесен. хона бе ягон камбудӣ ҳамаш 100%, нархаш 175 000 сомон бо арзонам мешавад. муомилаи хубам дорад бардорон. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо кадомтон аям территория хариданӣ бошад метавонед дигар маълумотша гирем. мегзарем бардорон ба ҳафтум замини фурӯшӣ. ҳафтум замини фурӯшӣ бардони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе бардони азиз, дар нефтияк бардорад, тезгари поён дар ҷои беҳтарин қарор дорад бардони азиз. ҳамин хел маълумот додагиан. 6 шотиқ замина барои хона кардан, яъне ки нимкола сохтмош мондагӣ, фундаментош рехтагӣ. ҳай маълумоти бештарша хитон мегирем бардони азиз. 6 шотиқ замина сирочна фурӯхта мешавад. нархаш 50 000 сомон бо арзон мешавад ва варианти алиша дорад ба ягон хондаи портер ё ягон мошини гурзавой бошад гуфтага. фақат мошини гурзавой кати алиш мекунем гуфтага, болоиш маслиҳат мекунанд. рақамҳои ака дар поёни видео бардони азиз кадомтон агар харидида бошед метавонед маълумоти пурраша гиред. марҳамат. мегзарем баъдрон ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. ҳаштум квартираи фурӯшӣ мо бардони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар бардони азиз, дар Шабчароғ қарор дорад. новостройкаи доми навай бардони азиз, уҷра ремонташ кардагиай. духонага квартираи дар 5 этаж қарор дорад, 70 квадрати метр. метавонем ки ҳамин хонара секомнатагам кунем мешавад бардони азиз. об светаш ҳаста, ремонташ беҳтарина, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, термикс ҳамаш қоидавӣ кардагӣ барои зиндагӣ кардан тайёр. фақат ме зиндагӣ мекунем гуфтагасоиш хай бо агар ки ремонтш маъқул нашавад хитон мегирем, бо алиш мекунем ёки болишта бо ремонтша хуш мекунем. нархаш барадон 235 000 сомон бо кадоми харидори наличи сум дора гуфтагӣ. бен квартира ай пеш бинен, даромада бинен, баъд бо савдо мекунем гуфтагӣ. рақамҳои ака дар поёни видео метавонед маълумоти бештарша гирем. мегзарем бардони азиз бар наҳум замини фурӯшӣ. наҳум замини фурӯшӣ мо бардони азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат бардони азиз, дар ҷамоати Карими Исмоилов. Карим Исмоилов дар посёлкаи Шоҳроҳ 300 метр дуртар, яъне ки дар қарибии боғи ангуро. ҳамин хеле маълумот бардони азиз. 6 шотиқ замини холияй барои хона кардан ё барои ягон чиз дигар мешавад. ҳуҷҷатош 100% гуфтага, даҷа 1000% ҳуҷҷатош тайёрай. нархаш бародарон 35 000 сомон дар 6 шотиқ бо арзонам мекунем гуфтагӣ. рақамҳои ака дар поёни видео кадомтон ҳамин территория замини холӣ хариданда метавонед занг занед, маълумоти бештари хича бо ай соҳибаш гирем. мо навома давом медиҳем. даҳум квартираи фурӯшӣ. даҳум квартираи фурӯшӣ мо бардони азиз қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, дар Регар бардони азиз, дар центр сехонага квартирай дар 1 этаж қарор дорад, 86 квадрати метрай, об, свет, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом ҳамаш ҳастай, ремонтош кардагӣ беҳтарина, фақат медарои зиндагӣ мекунем бардони азиз. дар қарибиш садиқ мактаб, яъне ки
школни садик ҳамаш яъне ки мағоза ҳамаш қоидави ҳастай. дар даруни хона термикс ва дигар чизое ки барои зиндагӣ кардан ҳамин хел мондагиян барои зиндагӣ кардан ҷош ҷои нағз гуфтага соҳиб бош. нархаш 260 000 сомона бо арзона мешавад, яъне ки муомила мешавад. ҳамин ака бо чанд ага квартирам дора, агар иш маъқул аст бо дигарашам пешниҳод мекунанд. рақамашон дар поёни навора барои азиз занг зада маълумоти бештараша гирем. мегзарем ба 11ҳам хонаи фурӯшӣ. 11ҳам хонаи фурӯшӣ бардуни азиз қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав. бардуне ки хоҳиш карда буданд 3 сотии қайд дар хона кардагии тайёра хона ремонт дод барои зиндагӣ кардан тайёра. гирдаш маҳкамай, дарахтои мевадиҳанда дар об светиш ҳаста, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом ҳамаш қарибай ҳамсояи зиндагӣ карда асфалт кӯча ҳаст. шаҳри нав бардуни деҳаи Боғистон. ҳамин хел маълумот. нархаш 100 000 сомона бо кадоми харидори аниқай бо арзонам мекунем гуфтага муомила мекунем. рақамашон дар поёни видео кадомтон харидор бошен занг зада маълумоти бештарашам мегирем. бардуни азиз ногуфта намонад ки бародарон агар шумо ҳамин хел хона доред ки замин ё квартира ки мошини фурӯшӣ ягон чиз дигар мехоҳед реклама кунед дар номеро имо ё ки ватсап лои кунед ё ки бо мо занг занед, мо маслиҳат карда дар видеои оянда рекламаш мекунем. мегзарем ба 12ҳам квартираи фурӯшӣ. 12ҳам квартираи фурӯшӣ бардуни азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар 19ҳам микрорайона. бардуни азиз дохонага квартирай яъне ки цаколни этажа. бардуни азиз цаколнира хай касе ки медонад дар поён мешавад, дар ҷои подвал дар тайёр кардагиян, яъне ки дурнуш калонай 47 квадрати метра об светиш шуда ремонташ беҳтарин кардагиай. ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидавия хона дар абой пайдо задагиай. термикс оби гарм ҳаста. бардуни азиз элитни сохтмона, яъне ки дар қарибишам мактаб ва торговый центр, яъне ки бозор ҳама чиз ҳаста. детский сад, яъне ки школа, садик ҳамаш ҳастай. нархаш 180 000 сомона бо кадоми харидори аниқай бо камтар дигам арзон мекунем гуфтага. рақамошон дар рӯи экрани шумо маълумоти бештараша гирем. мегзарем бардорон ба 13ҳам хонаи фурӯшӣ. 13ҳам хонаи фурӯшӣ мо бардуни азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар маҳаллаи Дӯстӣ. аниқтар маълумотша хайхатон мегирем ҷош ҷои нағз гуфтагай. қариб 3 сотиқ замина 3 дар хона кардаги тайёра хона беҳтарин проект кашидагай, замонавӣ кардагай. хонаи навсохта бардуни азиз ремонтош кардаги тайёрай, дар пар задаги ҳамаш қоидави ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, гирди хона маҳкам, рӯи ҳавлӣ ҳамаш қоидави кардаги тайёра. бардуни азиз хай маълумоти бештарша хатон мегирем. бардор нархаш 312 000 сомона бо арзон мешавад. ай шумо узр мехоҳем ки нархора мо мондагӣ нестем, нархора соҳиби муоми хона чун мондагиам. нархаш 312 000 сомона бо арзон мекунем гуфтагай. хона ҳамаш қоидави кардагай гуфтагай. подвал, кухни ҳамаш ягон бе ягон камбуга. хай маълумоти бештараша мегирем. рақамашон дар поёни видео. ин бо 12 хонаи фурӯшӣ мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.